Чӣ ҳол дорен, мардум? Созен, хубен, тинҷен? Медонам, ки оли канали Лангари дар эфир аста, бисёру дар ҳамун канали Лангариен. Хоб, мана, дӯстои азиз, мо сара кал кардем. Чӣ хела чолови тоҷикӣ, айран меган, айран. Айрана мезанӣ, дам намезанӣ. Чӣ ҳол дорем, мардум? Саломатиякотон хубай? Ҳама тарафа хубен, созен? Хуш омадем, бародарои азиз, хуш омадем ба шабакаи Исмоил Тоҷик. Чӣ гап хабаро айку нақл кунен? Астағфириллоҳ, виво венглаб нависондай. Худо занатаи ҳайвон, дар ки ҷоям сари калафора дорӣ, бадбахти лаин, оқи падар. Дилфуршод Файзиев, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Самбусаи қабурғагӣ хӯрдасем, самбусаи қабурғагӣ. То соатҳои 23:00. Кали кал, дона дона. Алҳамдулиллаҳ. Чӣ ҳол дорем, мардум? Бародаро, биёен кафеи Исмоил Тоҷик, самбусаҳои қабурғагӣ. Тамоми намуди авқотҳои миллиро дорем: шӯрбо, лагман, ош, манту, қуртоб, фатиршӯрбо, казанкабоб, моҳӣ, шашлик, хоб, самбуса. Ҳам самбусаи говӣ дорем, ҳам самбусаи гӯспандӣ. Самбусаи говимон самбусаи секунҷае ком хеле, аз самбусаи гӯспандимон бошад самбусаҳои қабурға, ай қабурғаи гӯспанд. Биёем, бародаро, аз хӯрокҳои қуртобхонаи Исмоил Тоҷик лаззат бубарем. Сара кал кардем, пага ҳиҷома мегирем, насибай сар. Ҳиҷома. Сара бисёриётон шояд нависонанд, ки барои чӣ кал кардем. Сара барои гирифтани ҳиҷома. Насиб карагӣ боша, ай сар як ҳиҷома мегирем. Асабо вайрон шудай. Асабо хеле вайрон шудай, сар дард мекунад. Аввай сара турошидам, листи кардам. Мегӯм, ами сар як ҳиҷома гирам. Ка роҳат кунӣ. Дарди сар гум меша, роҳат мекунӣ. Ҳиҷома ганда фоида дорад. Ҳами сарда, дарди сарда сахт фоида дорад, бовар кун. Ман бисёр мегирам ай сарам ҳиҷома. Ака Исмоил, худта ба даст бигинеса. Ҷа. Ман бисёр кал мекунам ку, бародаро медонанд, одамое ки ай аввал мана медонанд, ай аввал тамошо мекарданд, медонанд, ки ман Мӯи сар ма бисёр кал мекардам аввало. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мемри ба мури нара рӯй кни самбуса ба маза хӯрдӣ. Алҳамдулиллаҳ. Айрани тоҷикӣ. Манро молодец гӯед. Э аки Исмоил, сарта барои подписчико вайрон кард ё барои бе не, барои ишкане бародаро, худам туро шидам сара мегум я иҷома гирам, иҷома гирифтанем. Хай, одам сумдор шуд, чӣ кор карданша намедонам. Аллои нозанин ҳама монда тия. Дурӯғ нагӯ, шикамғавз. Чӣ дурӯғ гуфтам? Салом алейкум, брат. Ва алейкум ассалом. Охай, ман одаморо съёмка намекунам, бародар Илҳомҷон. Алҳамдулилло, дора одам, шукри Аллоҳи нозанин, ба ҳама шукр, дора одам, нормально. Барои худат кушоди кафера. Худман мехӯрам, худман конкретно мехӯрам. Шукр ба ҳамаш. И дунёро ҳами хӯрдагиву тоату ибодаташ мемонад. А так хегирем, и дунё уқа дунёе нест. Тоату ибодат кунен, шукргузорӣ кунен аз неъматҳои Аллоҳ дода. Аллоҳ мега: шукргӯи, неъматат афзун шавад. Шукр ки кардӣ, бо неъматат зиёдтар мешавад, давлатат зиёдтар мешавад. Агар ки шукр накардӣ, ҳавайша мемонад. Зинда бошед, зинда бошед. Касе Исмоил ҳақорат мекунад, илоҳи нам аҳ кисаш пула набина нависта. На ақлай, на тамиз. Вақти хӯрданта гап намезананд, баъд чӣ тарбияи хӯрдана нишон медиҳӣ? Бизан, мутриб, ки имшаб дилбарам мастона мегиряд. Нависондай: эҳтиёт шав, ки имрӯз пага мебардоранта. Кам хӯрданта реклама кун. Олег Холов, ту баъд крановчик яки ҷо медонӣ, мана мебардорам. Чӣ кораи ту? Три три ту ебать, чӣ ёшие! Хай, биё, ягон такай нағза ёем, як пул гир. Алҳамдулиллоҳ. Меҳр студия, саломат бошен. Кали мезебад, ака. Э, на самом деле зебидай. Ман сағири калзебум, мӯи сари хевекни роҳат якниса. Салому алайкум, бобо Исмоил, айноми бачаҳои Ёвон. Бачаҳои Ёвон, зинда бошен. Сара зур кардӣ. Алҳамдулиллоҳ, ҳама хубай, ҳама хубай. Ту зеби ҳофизӣ дорӣ. Ҳиҷома фоидаат намекунад, ту 24 соат дар интернет мешинӣ, сар тавайрон карда. Э не, иншааллоҳ, фоида мекунад, чӣ манем. Салом, ҳамхизмат. Воҳ, Саъдӣ, бародари азиз, чӣ ҳол дорӣ? 24 соат дар интернет нестам ку, фақат ҳамин бегаҳиём дар интернет. Саломат бошӣ. Сари кал чӣ хеле? Сари сахт бошам, алҳамдулилло, соза. Ака Исмоил, сара турошидӣ, мӯи сари гузала гира мемонӣ. Ака, куҷо да, Исмоилҷон, кафед ҳамшаҳр? Шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводская 68. Пеши метро Приморский. Капремонт в квартире в этом случае я бы. Аминка, я не понял, о чем ты разговариваешь. Зеби даид, ака Исмоил, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Айхан, ношигри даҳани бемаъне. Ака Исмоил, ба худо ман дис боло кардам. Ин мардуми тоҷик даст ба хайрай. Ай ака, эфири бобошта ба худо ман кайф кардам. Сарҷам будан монда. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Ака Исмоил, бурдборӣ, зинда бошӣ. Лекин ба фикрам ними пули кафеда худат месупорӣ. Не, алҳамдулиллоҳ, соза. Фатиршӯрбо аксия шидай? О, бале, фатиршӯрбо аксияй, бародар. Сара зур будай, сарра зур будай. Саломат. Салом алейкум, бобои Исмоил, айнои бачаҳои Ёвон, мардуми Ёвон, зинда бошен. Ёвон, мардуми Ёвон, ба пеш. Ту як бесаводӣ. Аяка шумо басавод. Ҳами ту басавод, ман бесавод. Меша. Исмоил, брат, шер бош. Как тебя зовут? Исмоил. Исмоил, как ты? Алҳамдулиллаҳ, всё нормально. Кало ба русская Исмоил. Хоб, ака Исмоил, акай лангари эфир дай, чӣ гап шидай? Як хоҳарак да кӯмак расондам. Калӣ мезебад, ака, зинда боше. Салом алейкум, сози ака. Дини мӯи сар надошти, ака? Нав гирифтам, шеними ҳозира. Исмоил мачто маҳкам сел ҳамара бур. Ака, мошааллоҳ, гапдонӣ, саломат бошен. Бародаро, як муш шавем, зинда бошен ҳама каса. Бародаро, дашном накунен охи. Охи хай ношигри ами ами сари кали ман чӣ дар чӣ зарар расондайтона ки дашно худозадара би дар сари калат мега фалон. Эй мир ба ҳама рӯзат, эй эй худозада ҷо наёвӣ, эй ҷо наёвӣ, аблаҳ наход ами сари кали ман биёи ту ҳам гапа гӯӣ, ҳам хеле кунӣ. Паат худо заната ота оча дорӣ, паат ота очат нагуфтанд та ягон гапи тарбияту надодиянд то ки. Ай аллоҳ наметарси худозада наход ту паат ба худо ин мардум чӣ хели мардуман, ман намедонам ин чӣ гуна инсоноанд. Як бор ҳақорат кардӣ, ду бор ҳақорат кардӣ, хай бас будаги сохи наход паат сари кал да ҳақорат кунен охи. Паат дар сари кал ҳақорат мекунен, дар сари муҳдор ҳақорат мекунен. Ин шумо чӣ хели одамен шумо? Над охи сар да наход аз сар ҳақорат кунанд. Аллоҳ хортон кунад, бадбахтои худозада. Исмоил ба ёдат ҳаст гирьяву нола мекарди Исмоил? Дар куҷо гирьяву нола кардем, бародар Исмоил? Рост гуфтӣ, ба қабурға буд самбуса. Бале, ба қабурға. Очко кадинша гулёми. Исмоил брат, мезанӣ майда? Чаро ба фикрам мекунӣ? Хӯрдан аст. Не, астағфириллоҳ кунем, бародаро, ман намекунам, намехӯрам. Ин чизоро истифода намебарам, бародарои азиз. Ман ин чизоро истифода намебарам. Ман шумо барои чиам хеле мегӯед? Ин савола беҳад бисёр метиҳанд ман да. Не, намезебад. Чӣ намезеба? Ба худо дуромадӣ эфири бобошта нашинохтумат. Гап де сари калат да хизмат ба ёди бобат. Саъдиҷон, чӣ хеле сози тенҷи, брат, саломатиёт хубай? Ака Исмоил, барои камбағало вақтон ёрдам кунед, барои муҳтоҷон, иншааллоҳ. Как тебе зовут? Исмаил. Фатиршӯрбо аксия шидай? Бале, фатиршӯрбо аксия шидагиай, бародарои азиз. Фатиршӯрбо аксия 250 рубли то рӯзи 16 числара. Биёен барвақттар, биёен, успеть кунед. Ай ки ҷои худат, ака? Ай шаҳри Ваҳдат. Салом алейкум, айнуи бачаҳои Дарвоз, зинда бошем, бачаҳои Дарвоз, ҳамкурс. Чӣ Симиганҷ ба пеш куҷо дай кафед, Исмоил? Симиганҷ ба пеш нависондай гап нест, бради, касе ҳаст ай деҳаи мо чи кафем дар метро Приморский, ҳамин пеши метро Приморский. Исмоил, ту блогери ё ки не? Ҳа, ягон чӣ гуфтанӣ? Ҳо, ини ман блогер. Ман блогер. Ман блогерам, ман да лайк монен. Болоро нигоҳ кунен, се нуқта, ҳамун се нуқтаро ҷиқен, ҳамунҷо да лайкай. Болоро нигоҳ кунен, ин болои телефонтона бинен, се нуқта, ҳамун се нуқтаро бинен, ҳамин хел се нуқтаро ҷиқен, лайкай, ҳамин хел лайк монен. Ман ба лайк монед. Мурдум гушнагида нависонда касе. Гушнагида мурди, хе биё кафе Исмоил мезани, сер меши, мери. Бачаҳои Исфара зинда бошен, саломат бошен. Бачаҳои Исфара, ай ки ҷои худака, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиган. Чӣ ба сара кал кардӣ? Насиб, пага ҳиҷома мегирам ай сари кал. Э, Қилмурод, бихон. Қилмурод дар хонатон, фаҳмидӣ? Қилмурод, Мурод ин номи беҳад хубай. Ака, қил гуфта шумо қишлоқиро дар назар доред, на? Яъне Муроди қишлоқӣ. Ман аз деҳаам, вале Мурод ном надорам, Исмоил ном дорам. Агар Қилмурод кофтеса бошӣ, мумкин хонаи хитонда бошад. Ана як пурсипос кун, меёвишонам. Э, калангари прямой эфир да уҷа бидро навай, ҳамуҷа биромадам. Эсонда кал, ӯ занак да пул напартофтӣ кун, мепартомаш. Зафара салом гӯ. Зафар, ҳамиҷаӣ? Ай ки ҷои худат? Ман аш Ваҳдат. Ӯ рӯз оша ба қазӣ хӯрдида, саломат боша. Чӣ хелам хизмат меша? Алҳамдулилло. Саъдибой, сози хубӣ, саломатит хуба? Ака Исмоил, Худованд дар корот баракат диҳад, шуморо низ. Ай ки ҷои худат, ака? Ман аз шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиган. Ака Исмоил, як қурутобхона ҳуй намекунӣ Москвада? Охи, пул надорам, пул дар кора барои Москвада кушодан. Хоб, э бача, ҳамин рӯз кал набудӣ ку? Нав гирифтам, ҳамин бегаи мӯйсара гирифтам, ҳозирак гирифтам, омадам эфир даштам. Акай Исмоил, ҳамин Идибеки маълим ай ки ҷо биёвем? Ай Симиган, ҷай пеши мактаб дар хонаш. Идибеки маълим дар мактаб, ай маълим ай да мактаб. Салом алайкум, айнуми бачаҳои Дарвоз. О, ҳамкурсу сарангтамавул. Самбусара хӯрдӣ? О, самбусара хӯрдем, зерабоиш мондай, зерабоишам дам мекашем. Тези ҳаст ки тези бад. Зинда бошен. Далер Юнусов, аз номи мардуми Тоҷикистон, мардуми мусалмон, салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи баракату. Салом алейкум, бародаро, хоҳаро, апао. Дар канали Лангарӣ дуроен, як апа дар Ваниса дорен, хайр кунем. Нав ҳамунҷа бидем. Бурутон как Гитлер некем, барои мардуми муҳтоҷи Ваҳдат ёрдам кунед. Иншааллоҳ, ёрдам мекунем, Дилсоф, иншааллоҳ. Чанд сум ай худат партофтӣ занакда? Ту чӣ кор дорӣ дар пули ман охӣ? Ту дар пули ман партофтум, напартофтум, ту чӣ кор дорӣ? Маҳмадӣ Раҷабов, ту чӣ кор дорӣ? Ягон бор пурсидамад, ки дар ягон кас пул парфтӣ ё напарфтӣ? Ту дар пули киссаи дига одам, дар пули партофтагӣ дига одам чӣ кор дорӣ? Ту худат партофта бошӣ, Аллоҳ баракатат тия, напартофта боширам, Аллоҳ баракатат тия. Ту чӣ кор дорӣ? Мехези, отчёту учёт мегирӣ ай мана. Ака Исмоил, як қурутобхона ҳуй намекунӣ Москвада? Чӣ да иқа ба иштиҳо мехӯрӣ, додар? Салом алейкум, бародаро, хоҳаро, апо. Э бача, сеюм этажа ош рӯй ку. Сеюм этажа ки ҷош? Ай Аллоҳ битарс, ҳақорат на ҳақорат кунен, қиёмат наздикай. Кал чо карден? Ҳеҷ не, бародар. Салом алейкум, бародаро, хоҳаро, апо. Дар канали Лангарӣ дуроен, як апа дар Балниса дорен, хайр кунем. Исмоили ҳаромиёро аҳамият. Салом, ай бачаҳои раҳатӣ. О, мардуми раҳатӣ, зинда бошед. Хоб, чӣ гапа, ака Исмоил? Ҳичи, ҳам ту суҳбат, бародарои азиз. Бара дастсарат и бадбахт нам ҳамин гапҳои пурсидеса буд, ай ки ҷои гуфта вай кариса буд. Оқи падар Али Қурбонов. Баъд ота дорӣ, надорӣ? Отат нагуфтай, ки ҳақорат накида ҳар ҷо, ё очат нагуфтай, ҳақорат накида ҳар ҷо? Бетарбия, саги лаин, касофат, ҳаром. Ака Исмоил, ором ша. Охи, оқи падара бин. Шапки грузинӣ намонда ман 2021 мега, шапки грузинӣ мемонди. Чӣ хели шапки грузинӣ? Маси Красов, чӣ хели шапки грузинӣ? Ё занакои лави овам, брат, аҳамият нате. Я занакои лави ова бадтарам ва ё соза я ғайбат мекунанд, тамом. Ино ҳам ғайбат мекунанд, ҳам ҳақорат. Аму падару модараш дарак надорам, хел фарзанд дора. Медонист, аму кӯдакашда киртиқша меҷиқид, мекишташ. Э, оқи падар Али Қурбонов, оқи падар, ба ҳами дашномо. Не, охи, вая би бадбахти худозада нав ҳамин гапҳои хуб нависондиса буд, сразу гузашт ҳақорат. Э, кал, кафе маҳкам шид? Не, кафе оли ҳуяда сари паданналат. Али Қурбонов нависондагии одам, оқи падар, бетарбия, саги лаин, саг, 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 ту саг. Баъд ҳамн сагои ростомез бори ки ҷое ёфти, ҳақорат кара гуфта унда рафтан мегирӣ, бетарбия. Нав сармакал кардам. О, дара пуши, ами хе просто маҳкам куша и хеле чиша хамон, тамом. Хоб надори ту? Ҳоли иншаалло мерам, хоб мерам. Салом алейкум, бародаро, хоҳаро, дар канали Рангари дроин. Кал, як бор гӯш ку, ту як бор ҳамун духтурои Тоҷикистона дар УЗИ чӣ ба мардакай, чӣ ба УЗИра занако намекунанд? Ҳамира як бифаҳмон. Ҷои занокошам ҳастай, ҷои занонашам ҳастай, бародар. Рафтӣ, ҷои занонаш надро, ҷои мардонаш дро. Занакорам доран УЗИ. Салом, созӣ, ака? Номерои лангарира тиен, номерои лангарира дар каналам. Як саволе метиен, ки майдача гуфта бизана туда чӣ охи? Исмоил, Исмоил беҳтарин инсон ва ба Худо қасам, инсони хоксори. Саломат бошед, назору аҳмад. Ин бадбахти лаина би чӣ хеле ҳақорат кареста, охи, оқи падар, ҳаромзода. Ҳада бин, ҳақоратҳои ина бине, чӣ хеле ҳақорат кареста, бадбахти худозадара. Садқи номи Алӣ шавӣ, садқаи фамилияи Қурбонов шавӣ, ҳайвон. Номи Алиро ҳайф карди ту. Ақаллан эҳтироми ҳамун нома ба ҷо биёр. Ҳазрати Алие бача як шери Аллоҳ буд. Ту нахоҳ аз номи Алӣ дорӣ, бо ин қадар ҳақорат, ин қадар даҳани бемаъне дорӣ ту. Охай, ота оча дорӣ, тарбия гирифтагӣ нагирифтагӣ ту, саги ҳаром. Охи, ҳам худат гунаҳгор шудесӣ, ҳам мана гунаҳгор кардесӣ, ҳам ҳами одамое ки ҳақоратҳои туро хондесиян, ҳамо одаморо гунаҳгор кардесӣ. Охи, касофат дар иҷа занакоанд, дар иҷа апаву хоҳаро тамошо кардесиян, дар иҷа чандин ҳаму мусафедо тамошо доранд, дар иҷа одамои сину солшон рафтагӣ тамошо доранд. Ту тарбия дорӣ? Али Қурбонов ном та Али нависондӣ. Охи, садқи ҳамин ном шавӣ ту, касофат. Сари кали ман чи да ту чӣ? Охи, кал ман бошам, ту да фарқш чӣ, бетарбия? Саломатиё созай, додари апаш? Алҳамдулилло. Кияю, Сумая? Лайк. Исмоил ҳоли хес кӯҳнита нишон те, чӣ хелай вазъияташ. Соза Жарик Вартанов, салом алейкум. Исмоил ҳоли хес. Ай Балҷувон, салом ба шумо, Исмоил. Саломат бошӣ. Хоб, қурутҳои бегӯшт дорӣ? Не, не, маҳкам карагем. Салом ба калио. Зинда бош, чо карди, ака? Саломатӣ, кору боро сузай. Алҳамдулиллоҳ. Ай Балҷувон, салом ба шумо, Исмоил, аз шаҳиди Бобохон. Зинда бошен, шаҳиди Бобохон. Шаҳиди Бобохон, мардуми шаҳиди Бобохон. Мо дар уҷа як ҷиянмон ҳамуҷа, анами деҳаи шумо гуфтагӣ дай. Ман уҷа рафтагиам. Ай Балҷувон, ба шумо салом. Э, даф кунеша гире, заблакира ва тишкинен. Сагпаронако гирен, даф кунен, ин я саг буда. Эй, ман хиёли одам кардам, инаи фақат саг, ай сага батар буда. Салом, зинда бошен, мардуми Балҷувон. Зинда аки Исмоил, дар Ваҳдат муҳтоҷон бисёранд, аз шумо хоҳиш мекунем, ёрдами худро расон. Дигар ҷода ёрдам мекунед, вале дар вақти ёрдам нестӣ. Алҳамдулиллоҳи, нозанин бародари азиз, ҳамин як моҳи шарифи Рамазон дар Тоҷикистон будем, ҳамроҳ бо гурӯҳи Дасти хайр, дар якҷоягӣ, на танҳо ба шаҳри Ваҳдат, на танҳо ба ноҳияҳои даруни Душанбе, умуман ноҳияи Файзобод, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Ёвон, ана шаҳри Турсунзода, шаҳри Нав, Ҳисор, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, тамоми ҷода алҳамдулиллоҳ чени ҳамун лозима гуфтию гапо, қудрат ба тавоноӣ мегӯянд ку, ҳамун хел кӯмак расондем ба 890 оилаи ниёзманду маъюб доштаву хоб имтиёзи маҳдуд дошта. Наворош дар шабакам ҳаст, дар канал ҳаст, парфтагиам дуроем, бинед. Ҳамроҳи гурӯҳи Дасти хайр. Ман, бародарои азиз, гурӯҳи Дасти хайрда як ду сол, сеюм солае ки ман ҳамун гурӯҳда аъзоум, аъзо шудагиам дар гурӯҳи Дасти хайр. Беҳад инсонҳои хубанд дар уҷа. Мо дар якҷоягӣ 136, 137 нафар инсонҳои соҳибкорро дар ҳамун гурӯҳ ҷамъ шудагианд ва дар якҷоягӣ кӯмак мерасонанд ба оилаҳои ниёзманд, маъюб дошта, ба оилаҳои камбизоат. Шаҳри Ваҳдатам бурда будем. Дилсоф Задаев, шаҳри Ваҳдатам бурдем. Чандин оилаҳои камбизоат аз шаҳри Ваҳдат буд. Асобина худам 17 оила, 12 оила, ҳамин хел деҳаи Симиган, деҳаи Бомуғра, деҳаи Диаҳмон, баъд бо инаи Камонгарону Чашмаву инами ҷоодаву тараф Файзобод, деҳаҳои Файзобод чанд ҷош бурда будем. Бисёр ҳамин як моҳи Рамазон фақат ҳар ҳафта аксия доштем, ҳар ҳафта. Як ҳафта пеш ай Рамазон сар кардем ва ҳамин як моҳи Рамазон 5 аксия гузарондем. 4 ҳафтаи моҳи Рамазону як ҳафта пешиш бо аксия доштем, яъне пеш аз моҳи шарифи Рамазон. Ҳамин 5 ҳафтада 890 оила, 900 оила қарибда, 10 кам 900 оилада кӯмаки хӯрока тақсим кардем. Зинда бошен, саломат бошен. Ай Балҷувон, салом ба шумо, Исмоил. Мардуми Балҷувон, зинда бошен. Фарух Эгамов, кал аҳамият шонате, восе ба пеш бугӯ ака, восе ба пеш. Салом алейкум. Ва алейкум бассалом. Дар куҷоӣ? Дар кафем шиштам, бародар. Хоб, кали зираке. Ай Балҷувон, салом. Мардуми Балҷувон, зинда бошен. Мардуми Балҷувон, зинда бошен, бародарои азиз. Ай метро Проспект Ветеранов, кафе Дурай. Ман дар метро Приморскаем. Салом, сози, саломатиё хубай, акай калам? Саломат бошӣ, алҳамдулиллоҳ. Ай Балҷувон ба шумо салом, Исмоил, ай шаҳиди Бобохон. Шаҳиди Бобохон, зинда бошӣ. Хондум, чо кади ака? Ҳеч нешиштем ҳамиҷа. Ай Балҷувон салом. Хондум охи, Исмоил сараш кал кард, хурдагиёша ҳал кард. Биёре нишиядек ош, сари калда рӯған пош. Исмоил шери нарай, ҳам шухай, ҳам тамбалай. Не, ака тамбал нест. Ай Балҷубон салом, зинда бошед. Кал хоб надорӣ ту? Хоб мерем иншолло. Э бача хитам эфир доштай ку? Бале. Восе ба пеш бугӯ ака, восе ба пеш. Ай Балҷубон безирабоишам кал мӯи сарат меброя. Ай Балҷон салом, зинда бошед. Сара пойлуч кади ку ҳама созай сағирача пучока мехӯри. Пучоқа мехӯри несондай восе бо. Ай Балҷон салом, сари кал саломат бошед, саломат бошед. Ман ба фикрам хеле боло ма. Ай Балҷон салом, саломат. Сему таҷик салом, ай Балҷон салом, мардуми кал салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарое ки дашном каресем, бародарое ки дашном каресен, Аллоҳ ҳидояттон кунад, Аллоҳ ҳидояттон кунад. Молодец, молодец, ты куришь? Нет, нет, сара пойлуч кадай ку, брат. О, салом алейкум, салом алейкум. Акай кал только вперёд, вперёд, асабот соза, ака Исмоил ҳам хурсанд мешавам зиқ. О, ман лиси ба пеш аҳамият шуда. Ай Балҷон салом, салом. Салом ай бачаҳои ғарб созӣ, нағзи дуруст, саломатиҳо яхшимисиз, падарҷон, модарҷон чӣ хел? Ҳама хуб, алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, акат хушрӯ шуда, ба худо беҳтарин, сарат сабук мешавад. О, рост мегӣ. Салом мардуми Питер, зинда боше Питер, тинҷа ё и сара пой луч кади ку Исмоил. Охир баҳор ай, ҳавои тоза хӯра, як мӯи нав буроя, мӯи тоза буроя, як ҳиҷома кунем бо фатир шурбод агар нест додар ҳаққонӣ ба мазаи раҳмат, саломат бошед. Хоб, курличат чуркӣ чӣ мега? Ай Балҷувон салом ба шумо Исмоил Ашаиди бобохон. Зинда бошӣ Садлоҷон, як бор нависондӣ бародарҷон, хондум охи, як гапа иқа бисёр менависӣ. Салом алейкум Қамариддин ТВ. Салом алейкум Исмоил нависонда. Ва алейкум ассалом Исмоил братум, сагамон кайф брем кафе. Ай Балҷувон салом, зинда бошӣ. Кадомиш ҳақорат мекунад сари калта бишак нависондаи дар фалон ҷош. Э дафша ношигри сарат. Ака нахоҳам ин сара ман дар ҳамун ҷо авайша кунам. Ба киҷо дами гапа нависондаси девона? Ақл дорӣ надорӣ? Ҳамин сари ман ҳамин як дега э ин калонии сара бин. Мега сарта чӣ кун, мега девона, э чие? Аки Исмоил як бародара падараш гум шудагай, ваҳдат чӣ хел қатъи алоқа бироем, бачааш ин ҷо омадай. Номрои телефони ман дар ватсапи ман да нависонем, ман қатитон баъд эфир гап мезанам. Ватсапи ман дар видеом дуроем бинен аста. Э сари кал дона дона, зинда бошен. Кадом бародарое ки дар ҳамин ҷаен вай кина эфир, агар хоҳен эфир да суҳбат каран, ссылка ра дар телеграмам мепартом, дуроен суҳбат мекунем. Телеграми ман Исмоил Тоҷик ай. Ҳамин телеграм да дуроен Исмоил Тоҷик нависонен, я майки зард пӯшида истодагим. Ҳамай телеграми ман ай, дуроен ҳамуҷа ссылка и эфира партифтагиам. Через ҳамун ссылка биёен эфирда суҳбат мекунем. Номи телеграм Исмоил Тоҷик. Исроил ду банка дар сармон ҳиҷома сар чот ки мешавад. Васитул бо биберу зинда боше, зинда боше, зинда боше, зинда боше. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Исмоил ссылка ра дар телеграм партов. Партофтум дар телеграм бародар. Здравствуйте. Саломат бошен. Абдусаттор Давлатов хуш омадӣ бародар. Ака одамои ҳақорат мекунанд, ба худо боварӣ надоранд. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Эй бобим намоз хондесай. Машааллоҳ. Бобира гӯ ҳатман барои мо дуо куна бародар. Нишон натеша. Мон тоату ибодат чакаран гира. Иншаллоҳ. Боше, саломат бошен. Бобира нишон нате бародар. Худат гап зан. Бон бобора тоату ибодат чакаран гира, вай чӣ нишон метӣ охи? Дурӯғ нагӯ, ягон занак нест, ягон одами пиронсолам нест. Чӣ ба дурӯғ мегӣ? Ҳастай. Ва якеш. Бобои лангарӣ, зинда бошӣ бобош. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бобои лангарӣ чӣ ҳол дорӣ бародар? Бобои лангарӣ бобоҷон. Нависондистаи, ман ҳеҷ нафаҳмидам. Бобои Лангарӣ, бобоҷон, 88 Идрис Қаюм, МС Шариф, ВДБ, Бохтарӣ, Идрис Қаюм ва блогерҳои сбор ва конкурс мекунанд. Скоро ҳама ҷавобгарӣ кашида мешавен. Аҳамия қафои корай. Молодец, қандо тазан. Е шерина. Анами гапи ту қатӣ тарсидан ҳама. Ту тарсондимона эй. Салом алейкум, бобои Исмоил, айнои бачаҳои Нуробод, саломи гарму ҷӯшон. Зинда бошед, мардуми Нуробод. Исмоил, чо мекунӣ, сарта вайрон карда? Зина айноми шербача, ак ссылка мон. Бародаро, ссылка дар канали, хоб, дар канали Исмоил Тоҷик ссылка парфтагия, бародарои азиз. Канали Исмоил Тоҷик дуроен, дар ҳамҷа ссылка ҳаста. Чикри кафет надоди, Исмоил. Нависонда, чикри кафет надоди, Исмоил. Охи, чикри тамом шуд, надорам дига. Исмоилҷон, гуфтӣ ҷои нав мекушон, куҷо мекунен? Ҷавоб диҳед, мухлисон, мухлиси хитем. Бародаро, ҷои нав иншааллоҳ мешава. Як ками дигар тоқат кунем. Якду мушкилиҳо аст, якду сум қарз дорум, якду бародаро, ҳам қарзҳоро расчёт кунем, иншааллоҳ ҷои нав мешава. Ҷои нав скоро, ҷои нава мекушоем. Ака, як бор ҷавоб те. Ҷавоб додестам ку. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алейкум вассалом. Одамое ки дашном мекунанд ва ё зағои гушнанд. Исмоил, айноми бачаҳои Роҳатӣ калон, зинда боше, мардуми Роҳатӣ калон. Ай Тавилдара салом. Ва алейкум вассалом, Анис, мардуми Тавилдара. Рафтем кафет, казанкабоб хӯрдем, лӯлакабоб хӯрдем, холодец гирифтем, ба мазза, раҳмат, зинда бошен. Холодец гап нестай, холодец. Салом алейкум, айноми бачаҳои Нуробод, мардуми Нуробод, зинда бошен. Кал ҳамхизмат, воҳ, ики боша ҳамхизмати ман. Барои скидкаҳот ҳазор раҳмат, саломат бошед. Дар сари калат нос ки ай ноҳияи Тавилдара бугӯ. Мардуми Тавилдара, зинда бошед. Собир, Собир Чакалов, Собир Чакалов, шумо чӣ дард доред, бародари азиз? Шуморо чӣ бало задааст, ин қадар дашном мекунед шумо моро? Чӣ балот задай? Салом алейкум, Исмоилшоҳ. Аҳамият натен, ҳар хел одамои касбе корида, Худованд баракат я. Омин, омин, иншааллоҳ, иншааллоҳ мешава, иншааллоҳ. Салом алейкум, братои Тоҷикистон, Панҷакент ба пеш. Оҳо, салом алейкум, мардуми Панҷакент, шумо чӣ ту, ҳама нағз? Кадом бародарое ки эфири мо дар омада суҳбат карданем, ссылкаи прямой эфир дар шабак, дар канали Телеграми мо партфтага. Телеграм номаш Исмоил Тоҷик, айним хе Исмоил Тоҷик нависонем, дар Телеграм мебурояд. Майкаи зард дорум, ами хеле хеле истодагӣ, майкаи зард дорум, ними хеле истодагӣ, якай уҷа мӯҳ дорум, причёска дорум уҷа. Салом алейкум, бобош, дар сари кала ҷонум. Э, гап надорум, зинда боше. Э, кал, чӣ намехонӣ навистагиёра? А бача, хондестам, успеть накарестам, охи, успеть на. Э, ту ба дурӯғот заибат кардагӣ. А бача, чӣ дурӯғ гуфтам, охи? Е вой, е, ай гап як дуғ мезанем, асаборо ором мекунем, ки асабо аллакай монда шуд. Салом алейкум, ай тарафи мардуми Меҳтарӣ боло. Мардуми Меҳтарӣ, зинда бошед. Меҳтарӣ, Мағмуруд, ана Қандӣ, Раҳати калон, ҳама тараф, ҳама зинда бошед. Бо уҷада Хокалиай, ана Қутамбулоқай, бо ки ҷо буд? Хокалӣ, Қутамбулоқ, Довар, умуман ҳаматон зинда бошем, бародаром. Бобош, як рӯз бирам, мегум чойхонат. Биёен, ҳатман биёен, охи. Ассалому алайкум, Исмоилҷон, аз бачаҳои пеши вагони роҳи нав. Бале, алҳамдулиллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум, алейкум салом. Сози, ака, хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, чӣ ҳол дорӣ? Меша, шукри Худо, нами Москвара кама майда майда гаштисин. Ака, сарай хеле кадай ку? Либосома ай магазини Тоҷикои худмон. Сози дига ака, коро соза. Мешава, алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Ҳама тинҷа охи. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Худат сози хуб. Меша дина шав то соат 1 ҳамин эфир тира тамошо кардам. Бовар ки хоб дарафтам, эй кор дарафтам, хоб дамондам. Бовар мекунӣ? Медонӣ дар бораи Коля Таҷик гап зесаби гуфтум ака Исмоил бо и Коля Таҷика қапинанда. Эва эфири бобоҷон да, бобои лангари да будем, эфири худам набуд. Не, эфири хушбахт да буди ака. Эфири хушбахтам будам, эфири бобои лангари да будем. Баъди вай бо мо қатӣ акай Комрон Коля ба телефон гав задем хела. О, ара қариб қатӣ шах кардем. Не, ака Исмоил ага бугум ака. Баъди эфир ба телефон қатиш гав задем мегум то Не, фаҳмидам ака. Ака Исмоил ага бугум. Биё ҳамун темаи акай Комрон ҳамун акай бобоҷон бия бишин акай бобо бобои лангари қатӣ ё ки хушбахт ҳамин рӯз чақчақ кардан. Ҳамун гап мезадем, чо мекард? Ба худо бисёр эфир даку сурати Колия, сурати бобоҷон, сурати лангари. Ба худо айб байда ака Исмоил. Е чиза мо аллакай маслиҳат кардесем. Дар эфир сигарет накаш, охи даф кун ошигри сигаретат, баъд дуро чақчақ мекунем. Шид ака, гап нест, медуроми қафасозӣ. Шид гап нест ака. Мал ака гап нест. Бачаҳо ёш сигарет да накашен дар эфир охи. А бача э ҳамин сағирара бирор. Салом кал, чӣ ба сара иқа изо додӣ? Хуб кардум шаку. И сара сазош ҳаминай. И сара ҷазо додӣ. Тамом, тамом, тамом. Брато, тамом. Бобои лангари олам дар эфирай. Зинда бошен. Э, бобои лангари олам дар эфирай мардум. Зинда бошен бародарои азиз, саломат бошен ҳама каса. Лангариро намедонам. Бародарое ки мехоҳед дар эфир ҳамроҳи мо суҳбат кардан, Телеграм медроен шабакаи Исмоил Тоҷик. Инини ҳарфҳои тоҷики қати нависонен, Исмоил нависонен, Тоҷик. Меброим хе майки зард қати ним хеле истодагим, ним хеле карагим, ним хеле прическам бойлем хе, яъни ма ним хел, ним хеле истодагим. Да ҳамунҷа. Зинда бошед. Не оли. О, дар эфирай. Хоб, шери нар Қабадёнёро. Қабодён, мардуми Қабодён зинда боше. Эй кал, ҳамхизмат, залучик. Ки ту? Ман чӣ залучик кардам? Ба хотири музитек пагаҳ кафе меоем. Музитек чи ай? Музитек? Нашод граница чӣ хеле я чоқ-чоқ мекардӣ, кайф карда гӯш мекардем. Граница бародарои азиз, вазъият ҳози тенҷай, бачаҳо рафта омадесиян граница. Ака кам-кам проверка ҳами территорияи граници Орск ва Самара ҳамуҷода проверка кардесиян, не ки мардуме ки Челябинск рафта омадесиян созай граница. Бачаҳо ҳам пеши ман чанд ҳар рӯз қариб билет мегиранд, меранд, группа группа меранд, мебиёнд, созай вазъият. Ака я пурсупос ҳаста, я мепурсан, я вай салом алейкум бародар, сара ай фигура кал. Салават бошӣ музитек. Ва раҳматуллоҳи баракату. Зинда бошем бародарои азиз. Бобои Исмоил. О, лаббай, лаббай, гӯшу дорум. Ҳей, гурӯҳе дар наистони замона най мегириянд, наянд дар сари кала зурку саракун. Сара трошидем, о, сара трошидем, сара сабук карем, сара сабук, мӯи сари тоза бироя, ҳиҷома мегирем, иншааллоҳ, сара як роҳат кунайха. Ака, мардак бори мужики шӯхӣ мекунам, ҳамин граница ду бор рафтам, се равам, ҳеҷ кор намекарда боша. Ответе, шеф. Ака, ин масъала дар ҷура ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Агар штраф надошта бошӣ, ягон чизи вай надошта бошӣ, иншааллоҳ мери, соқ саломат мебиёӣ. Не ки магар ягон штраф траф бошӣ, ман ина ҳичи ҷо ҳичи вай кардам. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, ака Исмоилҷон. Салом, бачаҳои Калхозобод, мардуми Калхозобод зинда боше. Кал аз хизмат нақл бикун. Э, даври хизмата, ака, хизмата қати хизмат кардагиё боз зурай нақл куниш. Одамое ки хизмат накардаанд ку, намефаҳманд, бисёре чиза намефаҳманд, бародаро, бовар кун. Либосҳоро ай магазини Тоҷико, ай метро Приморский, аз магазини Тоҷико, болои Голландский да супермаркет айко ҳамҷа. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, ака Исмоилҷон. Салом, бачаҳои Калхозобод, зинда боше мардуми Калхозобод. Бобош лангари ҳамо духтур. Ака Исмоил, чӣ гапай тарафҳои шумо да? Ҳама тенҷай, бародар, 100%-ай. Питерда чӣ гапай, ака? Питер соз, тенҷ. Аму як вай, як автобус дар даруни об задагӣ буд, як шаш кас мурдаю. Сертификати чӣ гирифтани, варвар нак? Сертификати чӣ? Сертификати чиро мегигирам? Мери, иншааллоҳ, мери, мебиёӣ, ягон вай неста, иншааллоҳ. Шумо Абдурозиқа мешиносед ё неми? Вай Панҷакен ку да. Мардуми Панҷакен зинда боше. Не, ман Абдурозиқа намешиносам. Сара медонам, ҳамин ранги шумо блогера, ҳамин хел видеошо тамошо мекунам, тамом. Атак хел қатиш алоқа надорам ва ягон борам алоқарам кардаги нестам. Даже даври блогер набуд, ман алоқа надоштам қатишон. Вай ковози қати мо гав намезана, мумкин моро писандам накунаву. Доставка дорен ай чойхона? Бале, дорем, ака. Сарат хунук нахӯрдесай? Не, сар роҳат каресай, роҳат, сар роҳат дора, роҳат. Кала нега унда. О, кал кардем, ҳамхизмат. Ки худат фамилия чия, бародар? Ресторан аренда гирифтӣ, брат, ай қурутоб накади, бирем. Кардагим қурутоб, сара доставка кун, се чор шапалоқ бизане. Астағфируллоҳ. Салом, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Раҳматулло, леки гап додӣ. Раҳматулло Маҳмадов. Ва алайкум ассалом. Келинг, ман ҳам bitta uray бошинга. Райҳон Акбаровна, я не понимаю узбекский язык, извините, апашка, апаҷон, я не знаю узбекский язык вообще, даже не могу, не знаю, о чем вы разговариваете. Намедонам насчет сертификат барои патент, бародар. Дар сарот, дар сарот, бадбахти худозада, наход дар сар ҳами гапа гӯям, наход дар сар ҳами хел гап гӯям. Арсона Исмоил, як хизмат кун, ман 200 000 дорум, мешава ягон шаверма, ягон выпечка? Не, намешава. Кушоданда мекушоӣ, не ки ба 200 000 қиндайта кор кардам. Камтараки дига ҷамъ куша, иншаалло, мешавам. Камень принеси. Капта қурбон, салом. Ҳеч не, чо кари худат? Ҳеч не, ман чақчақ кунем, таға. Коро чӣ хела, ака? Ичо кари, сара кал када? Ҳечи, я камтар. Кай бием, насиб боша, салода, ака Исмоила, пиширем, чақчақ. Ҷо? Охам салои хида, таға, гуфти ҳаста сало қурто аксия кард. Ё, любое время биё охи. Исмоил, ту аҳамият намети, хеле гапои қабеҳа нахон. Намешавад нахонда охи, меғалта дар чашму, чӣ хел намехонӣ? Чашмо табҷиқ, ака Исмоилов, гапои гандарам накун. Мегум, нахонам, нигоҳ накунам, не, серамро чашм мераса. Э, ховра, пагаҳ скидкара дер мекунӣ, нависонда. Алишер Аҳмад. Ака Исмоил. Лабай, гап зане, бародар, гӯш дорам. Ахирои мо да насиб боша, мегум, меом пеш, чақчақ кунем, таға. Любое время биёем, бародар, ман да ҳамин ҷо. Не, аку фаҳмидем, меому, не ки ҷои хубам мақам тайёр кунем. Ҷои хоб наметавонам ман дар инҷа, бародар, қати додарам хеле ҷои хоб надорам. Гостиница аста? Гостиница дар наздики ман неста, не ки раҳу тараф ҳаста. Эхамо ҳам гостиница боша, чӣ кам не, ака Исмоил. Любое время меҳмонӣ, марҳамат, не ки нашоти ҷои хоб таъмин кардану хеле чизо наметавонам, барое ки ман дар ҳамин даҳани дари метроум. Одамои ҳаминҷа худшон квартира наметавонанд ёфта дар территория. Иҷа проблема квартираёвӣ ами территория. Қиная. Дар пеши метро Приморский ним, иҷа метроай, иҷа мо мебинем, ки метроай, ду доми баландай барбабар, ҳамун якум этажи авай, дар ҳамун подвали авай дар. Шумо подвал даина? Шид, гап нест, ака Исмоил, ман меом, насиб боша, иншолло, пеш чақчақ кунем як. Любое время, любой тат биёед. Ҳамаи шумо, бародару, ҳамат барои ман як фарқ надорад, любое время биё. Барори кор, ака Исмоил, бачаҳои Фархон ҳама салом гуфтеса. Омад бошанд, ҳамашонро салом расон. Шид, гап нест, ака. Хоб, ака Исмоил, шампунаи кадом каде? Не, шампуна не, сара просто я роҳам шампуна меканам. Ай, пеш рав, ҳаққи покуя гир, гап нест. Э, дафш, э, не, як вай нака, я моҳ пас гарм шава, Питер остановкада хов мера гум. Привет с Крыма, зинда боше, мардуми Крым, зинда боше, тоҷикча. Не, тоҷик юқ да. Юқ, юқ, да, юқ. Я узбекский юқ. Не понимаю. Гап мети, зинда бошед. Нега кал кепка кейсин. Кепка чокара кепка. Исмоил додар, ман шона фурӯшум, роид кунам шона. Чӣ хеле, Исмоил додар, ман шона. Ман шона фурӯшум, роид кунам шона. Шона роӣ ки ришома шона мекунам. Исмоил, ту гражданство Россия дорӣ? Ман гражданини Тоҷикистон, тамом. Не, ҳуҷҷати Россия надорам, ҳуҷҷати Россия надорам. Дар сарат ошиқ шудам, тағанаиста. Вой, вой, маними Райҳон Акбаровна, апа, бахшиш, я не понимаю ваш язык, извините, или напишите по-таджикски, или напишите по-русски. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи. Ассалому алайкум, мардуми Ваҳдат. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳава чай афтовай куҷо бирома? Айдри кафе. Хушрӯ кардай худта. Тариқа роҳат куна. Соз кардай, соз кардай. Чӣ гапу хабаре? Ҳама тинҷа Тоҷикистонда чӣ гапу хабаре? Ҳама тинҷ, алҳамдулиллоҳ, ҳама соз хуб. Худо соз боша, худо соз боша. Қуртово рафтеста? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, ҳама соза бародар, рафтестаё. Тезтар, тезтар рафтан гирад. Я бало кунем тарафҳои модам, я ҳаракат кунем. Ки ҷои тарафҳои шумо бародар? Ҳамун Грозный. Акай повре ки дар мо ҳамун бародару, мо ҳамун бародар. Даи рӯ та намебинам, акаҷон, охи. Гирён кунум света мегӣ? Не, не, хоҳӣ гирён кун, хоҳӣ нахоҳӣ, чи чи намегӯм. Акай лангарира доб кун. Саломатиё чӣ хел аст, саломатиё? Алҳамдулиллоҳ, бародарҷон. Мардуми Грозный чӣ хеланд, созанд, нағзанд? Шукронаи Аллоҳ. Ға, зинда бошед. Ака, дар Грозный кушодани кафе аз шумо вобастагӣ дорад, мо не. Иншоалло, ҳаракат кардастем мо, ҳаракат кардастем. Ҳамун гуфтагима то ни проблема нест. Мерам, як моҳ местам, як тов мете, мебиём, халос. Иншоалло, Худованд қувват метиҳад, иншоалло. Иншаалло. Э, шери наре дар сари кала ҷону менависта. Саломат бошӣ. Муборак шавад, сара дав иваз сари карда. Саломат бошӣ. Додарум декдони. Худованд мардуми моро қувват тея, Худованд дар ин шаҳри ғариб моро нигоҳ дора. Омин, омин, омин. Дар метро Парнас кишо. Бародаро, охи мегӯянд дар иҷа кишо, дар уҷа кишо, дар уҷа кишо. Пул дар корай барои инҷа уҷа кишодан. Иншоалло, бачаҳо дастгирӣ мекунанд. Ҳастай даст ба. Салом, ва алайкум ассалом. Ирӯз ҳамун суратҳота кофтум, кофтум, як суратта партофтум, гуфтум ҳамин мардуми Ваҳдат хича як бор бинам. Боз бо дидум сара полный кал кара. Дидӣ ё ки не? Кадом, он сурате ки қатъи акай Мансур истодагӣ мавая мегӣ? О. Вай чӣ буд? Вақт соли гузашта буд, вай 2023 охираш обхезие ки дар Ваҳдат шуд ку. Медонам, медонам. Ҷамоати Симиган, ҷамоат чида, ҳамун ҷа мо рафта будем сбор шуданӣ, ҳамун ай ҳамун ҷай аксо, ай ҳамун ҷай. Худованд нигоҳ дора мардуми моро. Чӣ балое бошад, чизе бошад, аз сари мардуми мо гузара. Ман худта ҳар рӯз мековам, як чизои старита кофта бирорам мег. Аген набоши, ай қафо гаштеста бошӣ. Не, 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 худо нишонате, худо нишонате. Мо мардуми Ваҳдат қати мо 30 сол шуд, қати мардуми Ваҳдат кор мекунем. Зинда боше. Саломатит боша. Дар паноҳи Худо, Худо нигаҳбон. Нигаҳбонат, бародар. Майли. Майли, хоб, бародарҷон, Алло нигаҳ. Зурин, алҳамдулиллоҳ, Убайдуллоҳ Зубаддӣ, алҳамдулиллоҳ, зурем, созем, раҳмат. Ака, Душанбеда сел омадай, рост боша? О, аблавая итаға нависондай. Исмоил, ба ҳамин сари калат портрет кун, дар даҳани дарот калон кадамон клиент бисёр мешавад. Монда хизмат кардагии қабодиёниёран, иншааллоҳ, хизмат мекунем. Зебидай, лекин сари калет қабодиёниё салом гуфтисянта. Мардуми Қабодиён зинда бошен. Қабодиён ҳамкурс дорум, ай Қабодиён як дӯсти бениҳоят наздик, бародари бениҳоят наздик дорум дар уҷа. Бародар ай вай дӯстам, дӯст ай дӯстам боло ай гуфтию гапо. Мисли бародар ай, мисли ака мемонамода. Мирзо Хуҷа, Мирзо Хуҷа. Ай чи ай? Ай номи қишлоқшон аёдам биромад. Я номи аҷоиб дора қишлоқшон. Қабоқ буд номаш, чӣ буд? Тоҷикистон ба пеш, зинда бошен. Номи қишлоқшон аёдум биромад. 9 моҳ пеш буду сурат. О вай, 9 моҳ пеш буд. Лиси, вперёд, вперёд, вперёд! Узбекистона лангарира файрод ку. Лангари эфирда буд, биромада боша эфир. Ака, проблемаҳои сару тофтеса, чӣ крупастӣ дора и сар, и сар азовҳои кашидагия, и сар, и сар ай баландирам дар замин задагия, и сар хеле азоб. Сарат сабзу, рухат зебо, ба ҳар ҷое гардӣ нигаҳбонат Худо бодо. Зокир, саломат бошед. Ака, клиент нест кучота охи ними шав да клиент ай ҷой, бародар. Салом, брат, я бизнес кардам, қарздор душам, 130 як ёрдам кунем, бо кор карда метем. Худам қарздорум, брат, наметавонам. Қарз карди, бизнес кардӣ, ҳеҷ гап надора, кор кун, расчёт куша. Исмоил, ту кал кардӣ, марам форид кал кунӣ, пагаҳ насиб, иншоалло, мерам кал. Ака Исмоил, кор чӣ хелай дар кафе мешава? Алҳамдулилло, хуба. Кал ай раҳатӣ калонин чи не, ман ай Симиганҷум. Действительно зебидаед сари кал. Ана аку маъруфи кала мегзарӣ. Не, сари кал на самом деле сағири кал калзе бубу, сағири калзе бубу, чӣ хела действительно мӯи сарам мезебид, ма ку причёскарам зур буд. Ма, машааллоҳ, беҳтарин кадай сала, иншаалло. Зокир Ғоибов шоир будай. Бале, ошхӯрӣ меом пагоҳ, биёен ҳатман. Шумоирда ман лангари хича дор каш. Э, лангари, лангари апши Коля чӣ вай мекуна? Коля, Коля да, Коляра биёи, бародаро, Коляра ғам натиҳен, ҳарчи наген дига. Нав ина дуромадам. Зинда бошед. Да майдакиш ба санг задагишан сар кафидага. Ошхӯрӣ меом пагоҳ, гап нест. Ака, сарат ранги куни оринҷи бивим шидай, гуҷала. Барои шер як қурутоб қарздор шудӣ, гап нест. Ами кали маъруфа номроша кӣ дора? Ман намедонам. Маро молодец гӯед нагуфтӣ. Воҳ, офтоб буромад, нависта. Чӣ хел боло бироем? Ватсапи ман дар нависон, ссылкара роӣ кунгу, ман ссылкара роид мекунам, боло мебироӣ, иншаалло. Ссылкара роӣ кунгу, ватсапи ман дар нависон, ватсапат боло бироя, якум да беста, ман айҷа сразу поделиться мекунам, осон мешавам. Москва, Қазоқистон граница мебурам. Ҷавоб, ҷавоб чӣ? Ҷавоб. Баъд телеграми ман агар дошта бошед, номи телеграм Исмоил Тоҷика. Кадом одамое ки мехоҳанд дар эфир ҳамроҳи мо суҳбат кардан, телеграми Исмоил Тоҷик дуроем, ҳамуҷада ссылкаи эфир парфтагия, медуроед, суҳбат мекунем. Исмоил Тоҷик. Сара суннатӣ кардине ки, ака, ба ин сарат свидания нара, ки маззата мегзаронам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Бародар, нишон нате дар эфири чизоро охи. Э, ошно, одами нав эфир дуромадагӣ, гир эфира иск камерата, бачаву бача ба пушт задай. Ту наход рафиқои хита, одамои ҷурҳои хита дар Ютуб нишон ти охи, садқат бишам. Э, накунени хеле охи. Оли ҳама бачаҳои рафиқотон баъд чӣ мегӯяндтон охи? Нахо рафиқотона дурорен дар эфир нишон тием, ба пушт задай, пош дроз карагӣ, дар чӣ ту вавоёро нишон метиҳӣ? Ҷияни амаи Ҳилол кофте сайта. Э, саломат бошӣ, Афзалшо, салому алейкум. Скидкаи дар авқотот? Бале, фатиршӯрбода акция рафте сай, бародарои азиз. Фатиршӯрбо 250 сум, як чойник чои ишқатӣ. Исмоил, сара кал кардӣ, не ки дар Тоҷикистон ба як қарабоӣ обозӣ мекунӣ. Ба узбекчанӣ билмайдӣ, бу узбекчанӣ билмайдӣ, что это означает? Як бор бугӯ, бачаҳои Фархор, мардуми Фархор зинда бошен. Ака, Аллоҳ қувватат бития, омин. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Сар пой лучайку, брат, сара пой луч карем охи. Номи Телеграм Исмоил Қурутобҷон. Э, ман наём, биёен, бародарои азиз. Одами зиндадил, бародар, саломат бошӣ. Чӣ мекунанд рақамҳои маъруфи кала? Ака, билет Питер Душанбе чанд сумай баъди якум? Дидан дар кор, бародар. Салом алейкум. Хита гирифтай, Олег намегирӣ? Олег гирифтесам ку, фурӯз ман хидма нагирифтам, бародар. Шумо просто на умора дидем, ман ҳамон одамам, фақат тоҷикча уқуяпти. Бале, сизи нимадир дедилар. Извините, пожалуйста, Муталиб Комилов и это, как его зовут, я не понимаю узбекский язык, я не могу разговаривать по узбекски языкам. Салом алейкум. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Соза, хубе, ака, саломатиё хуб те? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Ай, раҳмат. Э, ҳа, и сара поли калш кади ку. Салом. Сара кал карем, бародари, хасал роҳат кина. Салом алейкум. Корако хуб, ҳама каса созем, бародари азиз, ҳама каса хубен, тинҷен, коракотон хубе, бародари азиз? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Ёл дори худат, саломатит хуба, ҳама тенҷай? Соз, акаҷон, шукри Аллоҳ, шумо пурсем, ака. Додари коля. Алҳамдулиллоҳ, морам созем, тенҷем. Иними эфир кардем, хати бародаро чахчах кара шишем прямой эфирда. Ой, бародар. Ман намедонам. Ака, немиси гап назан. Ҳамара хов хезондум, сар дидам. Сара наказать кард, наказать. Одамай содаки, ака, ҳамара хов хезондум, сарта дидам. Шух буда. Отар зида чакари, брат, хитай кари кари. Ҳеҷ шӯхӣ. Шерше хун, брат. Бохреқа. Колеку. И ҷани колеку. Яҳа. Чингиз кияй? Чингиз монда будитон. Шимбиринҷ дорен? Шимбиринҷ не, надорем, бародар. Ака, мо дар Питерем, як рӯз насиб боша, мебиёем. Биёин ҳатман. Ҷиян, билет Душанбе Екатеринбург чанд сума? Дидан дар кораи ҳозирашда, ман дар чиз эфир иштагим. Ака, сара ба кадом шаҳр мешавӣ? Сара ман основной тричап қати мешавам бисёр. Ҳама вақт бисёр, ҳама вақт тричап қати мешавам. А Узбекистон. Астағфируллоҳ. Райхон, я не понимаю, честно говоря, я не понимаю ваш язык, я не знаю, о чем вы разговариваете. Или напишите по русским языкам, или напишите по таджикским. Я не знаю узбекский язык, извините, пожалуйста. Узбеки нависед, ака Исмоил? Ишқи ласизми Россияда. Ишқ мега, кор мекунӣ, мега, дар Москва. Бале, кор мекунам. Дар Россия. Ис рӯи ки ман перевод кардан гирифтам, да, бача? Чингиз ба мондак будитон. Чингиз ки? Ганда бача. Ман ганда не, ман бачи хуб. Ҳамшари, билет арзон нашуда. Шудай, алҳамдулиллоҳ. Ака, сара ба кадом шампун мешӯй? Гуфтум кунам. Шумо блогерен? Бале, мо блогерем. Ака, мӯи сара давонда ку, мӯи сара давондум ки нашид. Бинем, хеле шид оқибаташ. Дар сари калат алов нависаяташ. Калзеби Исмоил. Мезеба, ман ҳама чӣ мезеба. Э, дар сари калат. Астағфириллоҳ, бобои Зоир ношигрӣ номуте. Худозада, бобои Зоир нависондагӣ одам. Муталиб ака, узиз. Ёзи манга ёзябди. Шери нари, саломат боше, исми нима. Э, давай. Инасонда исми нима бу одамӣ. Мая мега, ки номуш чия мега? Номи худат? О, мега, ному чия, исми одамис мега, ному чия мега. Кутмиту. Бародар, Аллоҳ нигаҳбонат боша, ай худ нарав. Э, ай худ нарафтан, саломат боша, Исмоил. Исмоил. Ака Исмоил. Лаббай. Ҳами одам мешиноси, безорам каҷа бо. Биё ҷаканекияи, бародар. Не, не, калата просто нишонта, калата. Як одам. Ака Исмоил, салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Този, ака, корот хуба? Алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат. Ин ҳами нависагиёта қати ҳами тамошо кадесем, мега, ака Исмоил ҳама мешиноси, ай Тоҷикистон кай омади, иҷа нависабди, дар Тоҷикистону Омобайл, сайти Омобайл қати нависа буд мутку, ака. Я вақт сайта ман реклама кардам. Номеро. Саломатӣ соза, ака, корот хубай? Шава, алҳамдулиллоҳ. Ту Россия омадӣ, а? Ой, на, пеш хушбахт омагем, қати ҳами хобем. Охи, хизмат камта, хизмат проблема шад, хесем, омадем. Не, ман бачак хуша дидагӣ нестам, не, ки ба телефон қатишгав задагӣ ми. Пулои омала умумай. Дар Инстаграмам, ба фикрам, рекламашон карда будам як вақт. Мега, ака Исмоил, дар чорта рақамҳои чандхела, шаш хела тайёр кунум, мега. Чо кунум, гавзам ку, ака? Эй, рақама ваъда дод, ами та гум шуд, рафт. Ина ака беси сибиёи. Ина Инстаграм да. Ака Исмоил, бахудо, Россия омада будум, ака, бахудо набошад, ҳамин Тоҷикистон ҳамин дафъа бирам, иншоаллоҳ, без проблема, номер без проблема, просто Россия. Ман дар номер. Ака Исмоил дурӯғ мега, ман ҳаминҷа гуфтумуш, ҳаминҷа гирифт, ба худо, ҳаминҷа хардам. Ини ман дар номер интереса нест, ман номер номрои худум басаймау. А бача я паспортов ҷонта гирифта, бугу. Не, бо худаш гуфта буд, ки Тоҷикистон омадӣ, гуфт, як номер ба ному тай карда. Мардак шоқи дарё. Касе аз колхозобода шояд шиносам, дар ғарибиам. Зинда бошед, дар куҷо бошед, Марьям. Истифода намебарам, на отрошида мӯи сармам. Сара наказат карда. Салом. Зинда бошед, мардуми бохтар. Э, ака, ина 400 кас шуд. Одамое ки я бародар занг зада, кор мақсад, одамое ки бекор, хушбахт маззат мегирезонам, ҷавоб бите. Хушбахт маззатам мегирезонам, ҷавоб бите. Чира ҷавоб битум, бародар? Нафаҳмидам, ки дар сали астағфируллоҳ, болотар хонен. Дар чӣ замоне шидае, ки хоҳи одамо ҳайрон кардан, сара кал кун, мега. Чӣ замона шида, агар хоҳи одаморо ҳайрон кардан, сарта кал кун. Чингизя, аккурат накунен, э бача. Ё муҳдорим, да гарм будум бо. Ай Москва аз ҳисориҳо, салом алейкум, салом. Салом алейкум, сози хуби, алейкум салом, салом. Э бача. Зинда бошем, бародар. Э, давум Ризванов даф кунен, ки саги девона, ки ҷои канда шуда, давума удалить кунен. Бобурҷон, бародар, чӣ хеле соз, шукр ку. Колия дина хеле бародарам буд, хеле гав задем, то саҳара қариб ба телефон қатиш чақчақ кардем. Қати Ҳоҷи Комрон ҳамата салом гуфт, мардуми тоҷик. Ҳоҷи Комрон аз зиндон ҳамара салом расонд. И бародар дина конференсия карда буд. Миннатдорӣ кард. Хеле миннатдорӣ кард. Ана хай, ӯ бародар ака зиндон дай, бародаро, ҳарчи наген, шаҳар гапҳои пасту баланд наген, ҳақорат накунен. Вай хуб буд, ганда буд, чӣ хеле буд, набуд, ки дар як ҷо не, як ҷода, баъзе ҷода гуфти ӯ гапҳо кӯмакш расид. Ака Исмоил, ака Исмоил, ана ба чӣ зани ҳамун занг задаги буд саҳарака. Чӣ мега? Он видеое ки ночоре, видеое ки партофтесам ку, ято бадбахтои худо задае ки партофтесам ку, ака. Ба худо, саҳар занг зада буд, ака, соати 8 буд, соати 9 буд, саҳар ка занг зада буд. Нашуд, ами чиё гап зад, ака. Мақсад хело гап зад, ки мақсад одамо тамошо мекарданд, ака, ами видеоя. Адвокат занг задаеша, ки ба худо гуфт, ки адвокат мегӯяд, ки видео накунанд, напартоянд, ки зарари хича. Худшон он видеоро чӣ ба даҳаму блогерро роҳӣ кардиянд? Ана, ӯ мегӯяд, ки ман накардам, ман ӯ гап задам, як соат гап задам, мегӯям. Ки накардам. Карда ба ӯ видеоро аз телефони ва ё ки гирифта? Не, ба ё кадагиан намедонам, ра ки партага ва хичон кадаги намедонам, ки партага, ака, бовар кун, акира фаҳмида намешава, худо медонам, ака. Нека кори хуб накардагианд, действительно. Нахо сурати зани вай дар интернет партоем, бу руша нишон додагиам, бу вай шиштагиам, хел гавзаи сар рӯи авай нишон. Хай, ақаллан я мозаика, я чи дар ҷои рӯи авай намезанем. Дар ҷои авай, фикр кунед, сурати зани шуморо мемонанд. Ана. Сурати хоҳари шуморо мемонанд. Ба худо, дига ку ами я режиму я қонуное ки ами интернет дошт пеш, мисол, рӯи занаки тоҷика мозаика мезаданд, овози ақората музик чӣ мемонданд, ягон буғай муғайам хеле мемонданд ҷои ақорада ё ки. Акай хушбахт, дар ҷои ман ҳисорим барда. Да, ҳамун чизо айбайн рафтесай, нест дига. Открыто мебуроранд ҳақорат, овози баланд, ки намеган иҷа занако гӯш дора, хоҳаро, модаро, апо, додаро. Ман занакҳои калонсол телефон доранд, ҳамин шабу рӯз медоранд, гӯш мекунанд. Шарму ҳаё паридагиай, бовар мекунӣ? Туғри. Шарм Ака. чашми миллати мо парид, бовар кун. Намеган, фикр намекунанд, ки ҳамон видеоро хоҳаро мебинанд. Зани худат мумкин ҳамон видеоро ё мумкин хоҳари худат тамошо кунад. Чӣ хетр руд меша? Ҳамин ту ҳақорат кардаси, хоҳарат яке телефон медоро, мебина, ки ту ҳақорат дорӣ, ё модарат медоро телефон, ки ту ҳақорат кардаси дар интернет, ё ки сурати зан, сурати ҷурата, сурати блог ҳамкорта. Гӯем, акан блогер ҳамкор ҳисоб шава, агар мисол сурати як бародари тоҷики хита ту чӣ хел мебурорӣ, дар интернет мепартоӣ сурати занша ё ки сурати очаша, ё овозои очаша, ё овозои оташа съёмка мекунӣ дар охи. Хеле ман ҳеч биё нагум, биё нагум, ки Э, ака, гӯш куда, ака, гӯш куда, ака. Ман як гапа сар кунам ку, ба ман мерамам. Не. Мерам. Ака, ҳақ мегам, ба ҳақдор. Баъд ҷанг сар меша, биё ман лучи нагум. Ядам бесу, ака, гӯш куда. Ҳамин бесуда и темаҳо, ака, барои дастгирӣ нест, ака. Мо мегум, и мегам, э бародари мо, дӯсти мо, ин нест, ака. Агар бародари ту бошад, дӯсти ту боша, ту наход сурати лицои ҳамун зани ҳамун мардака дина. Қасам хӯр, ки ака, ки қасам хӯр, ки ман ҳамун видеои намедонам. Правильно, ака, мардак бури ҳоҷӣ гуфт, намедонам. Ё мегиранд як видео, дурӯғ рост чора чӣ мекунанд, шаш дигар рекламаи сар метин, ака, тамом. Ё ҳами фоида доранд, ака. Дастгирӣ ягон чи не, бародар нестан, акаҷа. Биёд, ман гав назанам. Ман ба худо намехоҳам дар байни ҳамин конфликтҳои ҳамино дуром. Медонӣ, барои чӣ намехоҳам? Ман намехоҳам қатъи ҳамино ҳаёҳӯй кунам, барое ки як хел даҳанои бемаънее доранд баъзеш, ки хе мебуроянд ку, нагла зан ҳақорат мекунанд, модар ҳақорат мекунанд, хоҳар ҳақорат мекунанд. Хеле ҷавонмард бури рафтор намекунанд, хеле мард ба мард чӣ хеле разговор дора ку, ҳам хеле рафтор намекунанд. Ба худо, мебуроям, зан шафалон кунам, хоҳар шафалон кунам, духтар шафалон кунам, иним хеле гапо меган. Ман намехоҳам, ки айрӯи як блогерӣ ман шуда, айрӯи як каналдорӣ ман шуда, мисол, бироянд, зан ҳақорат кунанд, хоҳар ҳақорат кунанд, фалон фалон, ё дар комментариҳо ба ҳақоратҳои безеб мекунанд. Ман барои анами намехоҳам биромада гап задан, фаҳмидӣ? Хака, барои ҳам зан ҳақорат мекард, ки ҷавоб додам, дако ҷавоб дод, наметавонам. Чӣ дар кура? Некем аму хай ин хел беси ку, разумна беси фикр кунӣ. Оли ваё мегӯянд, ки э мо намедонем ин видеора ки парфтагиа ку. Не, медонанд. Ваё видеора дар касе рӯй карага, ҳамо одам парфтагиа. Видеора дар ки рӯй карага? Ваё худшон съёмка карагиан. 100%. О не, баё худшон 100% кардагиан, ака. Не ки шарт набуда, ака, бировардан ҳамича мардак. Одам нависонда, шумо мактаби миёнара Ба баҳои се тамом кардагием, бо чӣ хел блогер шудем, намедонам. За нависондагӣ, ман маълумоти олӣ дорум, дипломи донишгоҳи миллӣ дорум. Ман факултаи химия ва биологияи тоҷик донишгоҳи миллиро, факултаи биологияро тамом кардагиам, ихтисос омӯзгор, омӯзгори фанни химия ва биология. Ман, бародар, чандсоло омӯзгорӣ дорум. Ту чӣ гав задаси? Ман да савод итай мебурам, қатитон открыто гав мезанам, як минута фикр мекунем, бесаводу. Баъд ози дар пешим боши. Акай Хушбахт, чӣ хел кати лишний ҳамсӯҳбат шавем? Номером ҳаста, бародар, ку номером дар мо описании вай ҳаста, бародар. 985 125 02 14 авада занг занед дар WhatsApp. Нависонда, ҳамиқа дониш дорӣ. Ҳамиқа шумо дорем, гуфт, тамом, ака. Кала кор кунад, сами главный, ака. Кала. Кала барои чӣ кал кардӣ? Кала беҳуда калаш ҷагӣ нест. Тада дар Россия чӣ гум кардӣ, маълумот дорӣ, Олим? Бародари азиз, слава Украин, хаб кун, ки Исмоил пеши. Хай, бародар. Аз куҷо исои, бародар? И кора бояд аки анамо одаме ки видеора парфтага, анамо одам худаш буроя гувашона ки видеоро удалить кунед. Фаҳмидӣ? Кани ба ман бинам, гап гапшона мегиранд ё не. Анамо ё бояд худшон касе да видео партфтагиан, анамо одама буроян гуванд ки видеошона удалить кунанд. Фаҳмидӣ? Нигоҳ куда куда, честь, достоинствои мардакӣ да аллакай статуси Комрон паст шудеста рӯз то рӯз. Ман дидам, гуфт, барои чӣ? Барои ки баъд ҳами зиндон рафтанаш поступкҳое кареста, ки и поступкҳо да ҳаму уровни ҳаму одам буд ку, ҳаму уровнида туғрӣ нест, и бояд хеле поён рафт уже. Асобина ман дина гуфтам ку, фикр накун ки касе қатъи ту гав зана дӯстай, касе қатъи ту гав зана ҷурай. Ман дина аввая гуфтам ки хеле фикр накун ку. Мақсади ман медонӣ чӣ буд? Ҳамада материал нате, ҳам касе зангиш мезана, материал додесай, видео додесай, гап гузаресай қатишон ва ё записш карда дар интернет парфтесиям. Эхай, биё, аки масъалао бисёр. Хай, Худованд мо ҳидоят кун, ака Исмоил. Ҳамун ждать мекунем, ҳамун охирон гапҳои гав задем ку, ҳамун ҷара ждать мекунам. Ман ба хотири Аллоҳ, фақат ба хотири Аллоҳ мезанам, мерам, ҳамун корро мебинем, мебинем, аниқша мебинем, аниқ. О, бай рафтан наку. Э балаболо, кам гап зане, масъалаи муҳоҷирои ҳал кунӣ. Кадом масъалаи ҳал кунӣ, Ёсин? Эсон як зан моро иҷозат тӯй дод. Ман писарма хонадор кардам. Пас аз тӯй маззаш гирехт, бо экзамен сипорӣ рафт, омаданд, бе ҳеҷ чиз ҷанҷол карда, падараш ба ҷои писари ман талоқ дода бурданд. Мо надониста келини моро шавҳар дод. Ин гунашам будаста? Ин назди уламо мерен. Ин масъаларо блогерҳо ҳал карда наметавонанд. Ягон блогерда гав назанем, ки сразу видеотон мекунанд, дар интернет шармандатон мекунанд. Аки Исмоил, чӣ хеле биёбем ҳамун бачаро, аз Санкт Петербург гум шуд, Фарҳод. Ростӣ, видеош карда будум ку, намедонам, охир видео кардум, гуфтен видео кардам, на аку вай ёфтанаш дар назди Аллоҳ, Аллоҳ худаш кӯмак расонад. Бале, Коля шоир, шумо чӣ кораен? Ман ҳам ту суҳбат дорам, ман бекора. Марьям ба саволтон ҷавоб дод. Марьям, апай Марьям, ин саволтонда инҷада ҷавоб намеёбем. Бале, ин саволда дар инҷа ҷавоб намеёбем. Моил, ҳамун самбусаҳо инакда гӯш андоз. А бача мега, ҳамун самбусаҳо да инакда гапа бин. Эс бебаоли додара бурорум, баъд нашод самбуса хат шумо чақчақ мекунам. Гапза, гапза, гапза. Не, вай нашод самбуса бояд ман тоқагида гавзам. Марьям, сарта вайрон кардӣ, буроруш. Ака, ман тамошо мекунам ҳамин блогерҳоро, мавзӯъ надоранд ё ки тема надоранд. Тамом, короче, буроем, бародаро, хоҳиш, бародаро, ки мо буроем, тамом. Э, не, не, гав зан, ки ҷон колия қади гав зади, баъд чӣ гуфт охи баъди гав заданаш? Чӣ гуфт охи баъд? Дина тоса чора почум дар кара рафтам, хор рафтам, моли занг зад, телефоном дар зайдат буд, худам хоб будам. Та ки ҷой, та ки ҷой ҳисорӣ? Худи ҳисор шува. Ай киҷош? Ма да чи яка тарафи Алмосӣ, худам оз дар Регар, мақсад, падару модар дар Ҳисор, худам дар Регар зиндагӣ мекунам, ака. Ма Ҳисор бисёр ёру рафиқ дорум. Ай киҷош? Тамоми ҷои Ҳисор қариб ман ҷуръат дорум, рафиқи ман. Қариб 4-5 сол ай Ҳисор фақат ангур мекашидам, ангур мезадум, меварам Душанбе. Тамом, ҳамин тема гуфти ба, короче, дар ватсап, ака, бекорши, ба чакшар мекунем, нашудета. Ман гандаи бад бисёр рафтагим Ҳисор, Регар, ҷо ҳама ҷои биҷилбозӣ ман буд. Мая ҳамун соҳаи ту гуфтези, ҳамун соҳа даем. Ай Гидайзол дорӣ шинос? Ҳо, дар Гидайзол доми ҳафта хона дорем, акам зиндагӣ мекунад ку, пеши Хуросонда. Ин доми дар шаҳри Санкт Петербург. Не, бародарам, мегӯм. Зинда бошем, бародаро, ҳама каса зинда бошем. Саат чанд шуд? 1 соату 27 минут шуд. Дар прямой эфирем, 10 минути дига дар прямой эфир месим, мехезим, мерам, мекушим эфира, ки дина дер хор рафтагим, саҳар қариб хор рафтам, амрӯз роз гарангаш. Исмоил, самбуса, э, самбусаҳои қабрғагӣ, диринаш ҳама гӯшта, ягон чи надорад. Шумо гаранген чиен, як гапое мебига. Чанд сумака, Исмоил, давҷо? Хе, биё, ман тра ай гӯшт сер мекунам дар ҳамиҷа. Хе, биё, Леопол нависондагӣ. Сафари ака, сафари аката салом гӯ. Гап нест, акай Билол, зинда боша, гап нест. Иҷома, бародарои азиз, общий 2000 рублай: фитобочка, массаж, хунгириш, банкаш, ҳамаш дар дарунаш. Биёем, бародаро. Ҳиҷоми бобоҷон рафтим, як ҳафта хор рафтем. Самбусара хӯрдӣ? Самбусара ҷошта дам кашидам. Ака Исмоил, самбуса чанде давҷа? Самбуса 100 рубла дорему, самбуси 150 рубла. Гӯсфанди 150 рубл, ба фикри ман. Қабурғаги калон калона. Иҷадам самбуси оддӣ 100 рубла. Хай, зинда бошӣ, бародарҷон, Аллоҳ нигаҳбонот. Ман қатъи бародарорам хайри хуш мекунам, 10 минут пас эфира мекушем. Аллоҳ нигаҳбонот, ки ҷон, хушбахт. Хоб, акаҷон, дар паноҳи Аллоҳ, Худованд нигаҳбонтон, ака Исмоилҷон. Бародарон, хоб, ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ. Зинда бошӣ, ака Исмоил. Номеротонро чӣ тавр гирем? Номером дар видеоам ҳастай. Самбуса киҷода? Самсара нав хӯрдум. Исмоил, чоя бизан, ҳамаш меша. Акай Файздин, чоя мезанем мувофиқи талаби Файздин бародармо. Исмоил, дар сари калат гап нест, саломат бошем. Биёем, бародаро, ҳама каса. Исмоил одар, костоправ дорем? Масал не, надорем. Самбусаото э бе Исмоил, як чойники дига бухӯр, баъд мерай. 150 ай гӯшти крокодилай. Сам агови меган, лекин индукай. Шашлик баранина, семечка дорем? Дорем. Исмоил, гӯшт чанд сумай дар Питер? Гӯшт ай 520 сум сар меша. Ака Исмоил, ҳама ҷора гаштем, чой дар корира наёфт, ҷой дар корира наёфтем, на отдел мондем муш на. Хай, бародарҷон, намедонам охи, Худованд ака, ҳар ки ҷое боша, пайдо шавад. Салом алейкум, акай Абдурасул, сози, хубӣ? Салом алейкум, Исмоилҷон, созӣ? Меша, акай Абдурасул, ҳамин оғоти худо буди, я мусафеда намозхониша нишон додӣ? Мусафеда? Не, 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 ман нав, акай, на шкатур задаисам. Соат чанд шид? Ҳо, соат 12 ая хокайсам. Э, бача, рӯз намеша дига, ту бас кини, соат Бо дар дигар рӯз, бо дар дигар корем, рӯз бо дар бозор дар Они кида, ҷода кор каси, ягон ҷо объём заси? Ира объём гирифтагим о. Гап нест, меҳнат ки, бародар, иншааллоҳ, меҳнат. Ҳами ҷаш уҷаш този хуби, саломатит хубам, камудагама созам. Бовар мекунӣ, ки аки Абдурасул ини мику ҳами хушим кишоли кори стройка местал. Баъзе вақт ҳами кор мекунам ку, хиёл мекунам, кор накардам. Бовар мекунӣ, ҳами як соати на, соати на, ина то соат чанд шид? 12 чанд шид? 65 квадрат задаем. Не, як заде, ба худо. А ду кас заде, ду кас заде ё як тапасоб дигар? 600 рубли. На самом деле соз кор карди, ки чорния ё ки ротбан? Ротга. Ротбанай? Ротбанай осунай, чем аю чорнинда. 65 квадрат зада бошен, чорнавои холӣ, а? Просто чорнавоя мезанӣ, мекашиш, тамом, шпаклёвка чишми, шпаклёвка шавакала нагирифтам. Кори стройкара мана нишонате, мезанӣ, мекашӣ, ман чашмам пӯшида мекунам ин корро, иншааллоҳ. Эй, мард бояд 40 ҳунар дошта боша, ятадата не, 40 ҳунар. Корои стройки мана ман пеш объёмои калон калона мезадам, видеош дар интернет аста, озирам канали Тиктоки ман дуро, видеои корои ман аста, мебини, ман чӣ хеле ҷода чӣ коро карагиам, мебини, ҳамаша, ҳама видеом аста олиам. Э, ми эфир ту, ами эфирит ку, ки анги касали чӣ мука кана. И гапа ҳама мегӯянд, худмам касалӣ шудам, ба медиҳам эфир кунӣ. Э, боши, ҳами саломатӣ боша, любой вақт худро чақчақ менем, ака. Номером дар видеом аста, қатимон буд, ака. Соатҳои қариби як шидеста буд, яке яке нест шуд. Ба худо, ба чӣ зур буд. Худованд хайр пайдо шавад, дар ки ҷое боша, бародар, иншаалло. Нигаҳдор, Исмоилҷон, шаби хуш, аламна бубро. Бародарҷон, Аллоҳ нигаҳбонат, зинда бошӣ. Хоб, бо биё. Бош. Салом аз бачаҳои шаҳри Норак, зинда боше мардуми Норак. Дар сари калҷон Исмоил рувот пури шпаклёвка буд. Рост мегӣ. Ни бе ни ме ни ку каре ку ко ку ка ку. Исмоил, ганда гишнаем, чӣ хеле кунем? Доставка роҳӣ мекунӣ? Ҳозир киҷо роҳӣ каран дар корай? Варвар мак чӣ роҳӣ каран дар корай? Шогир устодша ёд додест. Салом алайкум, салом алайкум, Исмоил, зинда. Бобои қанд дар куҷоя? Бобои қанд дар Тоҷикистона. Туи сартарошуна намети, Исмоилҷон? Номерота бите. Номером дар Ватсап маста. Питер дар киҷоши, ака Исмоил? Дар метро Приморский. Бирен дафшен, да детский садик хуй каден, чӣ каден? О, детский садик хуй кардагем. Салом ай бачаҳои Кӯҳистон, зинда боше мардуми Кӯҳистон. Бародарои азиз, 3 минути дига гап мезанем, эфира мекушем. 3 минути дига, 1:37, ина 1:40 да эфира мекушем, бародаро. 7 минути дига, хай, ина 7 минути дига гап мезанем, эфира мекушем, бародаро, барое ки ман бояд равум, хов равум. Иншаалло, меёбем. Зинда боше. Салом алейкум, акаҷон. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракат. Бачаҳои Ҷиргатол, зинда бошен, бачаҳои Ҷиргатол. Кадоме усал мекунам, мумкин нест қул гуфтан, қул ҳуваллоҳу аҳад мегем. Охи авая мегум, баъзеш қул гуфта чира дар назар дора, ҳеҷ намефаҳмам. Я бача дар стройка нови Девяткино омадагия, ки мешиносам, мега, мара кофтесан, гумуш кардагиам. Кӣ боша вай? Умар, ҳамун Фарҳод ном надорад случайно? Се самбуса 150 ба Курянская 25. И киҷода и Курянскаяш? Се самбуса, ки ман раи дур боша, нам роӣ намекунам. Худашам пули мошина дар айвай қимат меша. Доставка, ака, ранги сари ту сароя, дар ҷоҳои мо говсар мегӯянд. Э, неки галтоси сағира эдашатезамиҷа. Бобои қанда добавить кун. Бобои қанд нест. Бобои қанд аз номи бачаҳои Бохтар. Бачаҳои Бохтар, зинда бошен. Ҳамара айхоб хезондум, ҳами кала тамошо дорем. Зинда бошен. Шаб ба хайра, хонака, шаб ба хайра мехонем. Исмоилҷон, салом аз номи бачаҳои ноҳияи Тоҷикобод. Зинда бошен, зинда бошен ҳама каса. Комрон Юнусов, саломат бошед. Кӣ бошад Комрон Юнусов? Хоб, савраза чӣ нависонда? Султонобод ба пеш, зинда бошен. Адресоша гир, адресҳои кира қул баъд ба забони арабӣ мешавад, бигӯй. Акаҷон, лаббай, кал кадайку хута Ибни Сино. Акай Берӯз, сози хуби, тенҷӣ? Намедонам номша, Ручовский 14 дай номуш чия, як харобакай, мега мара кофтесам. Хай, кӣ будай вай охи? Як сураташ гир, ман дар ҳамон стройкара гуфтӣ ку, ака. Салом аз Санкт Петербург, зинда бошем. Бобои қанд очаи қанда қучоқ када ховай бугу. Салом ай бачаҳои Ҷиликул, зинда бошем. Барои бачаҳои Ҷиликул, саломат бошем. Мега ки дилогоҳон, дилогоҳон, дилам сард аст, медонед, ҳадисам аз мақоли шишаву санг аст, медонед, намедонед. Гурӯҳе дар найистони замона най мегирянд, наяндар наяндар ранг афтод, найранг аст, медонед. И саати ман ранги ҳамун саатҳои мусафидои қадима, яки 00 шуд, зангзанида медро. То насай мусафидо пеш саат доштан, ҳамун гумшудагӣ Фарҳод буд. Бале, Исмоил Ҳофизи не. Салом аз Бадахшон, зинда боше мардуми Бадахшон. Царанг тамаву шаби хуш, шабои хуш. Оимгул Исмоилова, скажи по-русски, пожалуйста. По-русски что надо сказать? Салом аз номи бачаҳои Фархор, зинда боше. Э, суруд нахон, ака, овозта сарояндаҳо мешунаванд, корро бас мекунанд. Мурино Ручовский 14 ҳо, ба фикрам Фаридун ё Фарҳод ном дорад соҳибош. Биёин буқапеншакӣ, мега ҳеҷ кара наген, маиҷадаем. Кӣ бошам ин? Умарҷон, да ман навис, агар ҳами гапи рост боша, ҳамун додара, ҳамун додар боша, агар авай гирифтан дар кора. Бесия минут. Мурино Ручовский 14 да кӣ боша? Исмоил, кам кам ба забони хуҷандиам гап занед охир, бародар. Тоҷикӣ гап заисам ку, ҳамамон тоҷикем, бародар. Исмоилҷон, номерота парто. Салом, шермарди ҷиргатол. Номером дар видеом аста. Зинда боши, Исмоил. Стройкаи калонка. Э, одам гум мешава, ба худо. Ҳоли гумшавӣ одама надидай ту? Э, Ҷанобиддин Камолиддинзода, ҳар як одамо гум шудагиан, 11 сол, 12 сол, 20 сол шуд гум шудагиа. Исмоил, ҳамун свети холодильника бикуш охи. Чӣ хеле кушум, ина ях намекунам. Кадом холодильника? Холодильники гӯшта ё ки иҷара? И кадом холодильника мега куш свеча? Аки Зафар, кадом холодильника кушум? Акай Умар, на номрои ман занг зан: +7 952 225 69 33, +7 952 225 69 33. Акай Умар, номрои мана нависон, занг зан. Номри як бригадира медонам, як пурсенша, ҳамун стройка да, и бача да ҳамун стройка кор мекунад. Акай Умар, дар номрои ман занг зан, нависон дар номрои ман. Оли ҳамин масъаларо бинам, агар ҳамун одам дар ҳамун ҷо боша, ёвемша. Ака, красавчик шуда, зинда боши. Таға, эфира киш, 5 минут шуд, лавз дорӣ. Э, гапа надору, гап нест, алло дигар бодо. +7 952 225 69 33. Плюс 7 952 225 69 33. Исмоил, илтимос, номрота рост меганда. А бача, номроба рост мегум. Плюс 7 952 225 69 33 номрои телефони ман, номрои ватсапам ҳамин, бародаро. Сар тағам набошад, зинда бошӣ. Ханда ҳам ҳар ханда буд, ханда ҳам харханда буд. Айку, зинда бошӣ, Аллоҳ нигаҳбонат боша, Аллоҳ ёру мададгорут. Умар, номрои мана гирифтӣ, занг зан, ман ждать мекунам зангихта. Аллоҳ нигаҳбонат боша, саломат бошен. Хуш омадем, бародарои азиз, Аллоҳ ёру мададгортон. Эфира мекишем, бародаро, ва дар охири эфир мабодое агар ягон гапи хато гуфта бошам, ҳамаи шумо узр мепурсам. Иншаалло, бо дар эфирҳои дигар ҳамроҳи шумо суҳбат хоҳем кард. Аллоҳ нигаҳбон, паноҳактон ба Аллоҳи нозанин. Алҳамдулиллоҳ, бародаро, ман эфира мекишам акм. Саломат боше, намебахшем, мекишам эфира, мекишам аки. Чизе гӯе, нагӯе, ма мекишам эфира. Майли, панотон ба Худо. Саломат бошед.